نوری کورا دیدی؟ دیدستم آخه چقدر عذاب کشیدی مهنت کردی. دیدی سعی؟ آه. سه etaja. سه etaja این قدر площадкаи калона армировкаша худ тоқа кардаги ҳамеша бача хайҷа ёрдам чӯам будану ба ҳар ҳол шо корш азоб будаира баъд дар бораи санго ягон чӣ нагуфтӣ ку сангора халос кардем санг тамом шуда ай ҳама корим разиш сар фикр кардӣ ки кори осонашами кори қиндашами сангай ки айда қиндам будая бале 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 так мо полкруг системаи абделкада кор кардагӣ бале бо ҳам хали куру ғалта ягонҷо биган мекунӣ эне хоше баса хоше миёнум дар каде дами абделка ҳами камёнум дар накада боварк армировка рабинем нимҷаи аст яшкаи холӣ меша армировка рабинем ин площадка дар раҳ тагум мекунӣ армировка раби чӣ қадар меҳнат кардагӣ дар ҷо офарин ҳай чӣ гуфтани подписчикода чӣ подписчико гуфтаним баҳри шумо ки хай меҳнат шараф аст меҳнат шараф аст кора ёд бигирем бародари азиз кӯшиш кунем хай ман медонам ки бисёр дӯстоен бисёр пасони кор мекунен кора ёд бигирем кор худаш мебиёяд бале мо кор намекавем ҳеҷ маҳал кор худаш ба сарат мебиёяд гуфтанӣ ки канали специалист таҷике барои одамое ки кора мисол наомӯзана кора соз намефаҳманд мақсад мехоҳанд ки ёд гиранд основной барои ҳамин одамоя мехоҳанд ки кора ёд бигиранд бале бале кор медуроӣ ними кора ман якум бор кардесам инамира инамира ман якум бор бале якем кадесам шо фаҳмидӣ просто фикр кардам соҳиби хона гем ки 70-80% амира соҳиби хона фаҳмондеса шумо кадеси фаҳмидем бародаро ҳама кор қиндай ягон кор осон нестай абделкашам қиндай ҳамин коршам қиндай фаҳмидем сара сёмка ки дарашан яр бинам биёа тамошо бинам ама бинам подписчико бинан ки чӣ қадар давра се давраи калон хеле мо байни лестницара ози сёмка мекунам бинан ки чӣ қадар основной оли бо ба айболош арматура ихе мепартоем бо яр дига арматур мерам бари болода ихе арматура мерад яъне армировкара диде башо ман ай адмоское ки гирди хона дар рафтагам баъд дар бораи ҳам тахтое ки ҷудо кардаге шумо гап назаде охи устоӣ барои чӣ ба айнош тахта заде алаколи барои тахтҳо гап мезанем ин тахтҳо барое ки битон накафа бале агар яхам бардораша тахта қатъиян хе мехезад силикон мисол бо ҳам ҷо шуда гаштарка мешинам мисол агар тахта набоша битон метавона ки ҳар хе бикафа ин хедам тахтаам қатораам тахта гирдиш ҷудо мешавад ин тахта барои ҳам мондагиа пачасти ҳам ҷудо шудагиана ҳамаш қисм акм ба фикри мо ҳама хелда мақсад ростида мо қадаи система кор кардаги нестем якум борда мо ҳами қафаҳам ки тахтаҳо барои бале айрӯи конструксия соҳиби хона гуфт мо кардаем бардораша мисол бо гаштарка дар ҳамин ҷош мешинам агар тахта набоша метавона ки битон боисе бикафа хоб тамошобинони азиз мо дар шаҳри москва қарор дорем город Зеленоград ба ҳамин хотир то медонед ки дар ях масалан дар зимистон бисёр сард мешавад ях метавонад масалан ҳамин битонҳоро чӣ кор кунад беҷо кунад ё бардорад ба ҳамин хотир ба қисматҳо ҷудо кардаги ҳастем